Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасаҳакову ҳавасаҳакои қанди бобош. Албатта боборо шинохтем. бобо чӣ воқеа шид? барои чӣ сару рӯи бобо ин хел варам аст? оё латту кӯбаш карданд? хеле даро шумо чеҳраи маро дидаам, хеле мекунед, ба худтон таваҷҷӯҳ мекунед. боборо чӣ бало шуда? таришидаи бобо алҳамдулиллоҳ хуб астм, саломатим хуб астай. ва аслан блогерро, одамое ки дар ютуб баромад мекунанд, бисёр ба як тайёрӣ, ба як прическа, ба як зеб зинат мебироям ютубда баромад мекунам. бобо ки одами хоксор ҳастам, одами заминӣ ҳастам, ҳаматонро дӯст медорам ва шириниҳои ҳаёт ма ба шумо навор мекунам, вазбиниҳои ҳаёт ма ба шумо навор мекунам. хоб хурсандиҳома, ғаму шодима бо ҳамроҳи шумо якҷоя мехоҳам ки бинем. ва имрӯз чӣ воқеа ба ман рӯй дод? ҳамира ба экран мебурам ки то бародарони қандам, навасаҳои шакарам, шумо бинед ки чӣ воқеа рӯй дод. албатта мо видеои оригинал намекунам, ягон видеои падилка намекунам. ман агар интизор мешидам ки варами рум бигарда 3-4 рӯз, магарам пушти экран мегаштам, худма ягон каса нишон намедодам. чандин кас занг зад, гуфт чӣ гап шида, чӣ гап шида? гуфтам қайм хела бар сари фарзанди одам ҳарчи ояд бигзарад, мезгарад рӯзорам, рӯзора мезгарад. агар аллоҳи пок ба мо умри дароз дода боша ку, хеле пастӣ баландиёш гузашта рафтан мегирад. хуб, саломи худро ба он мардуми занбурпарвар, ба он мардуми ки занбурпарварӣ мекунанд, меҳнати ҳалол мекунанд, асари тоҷикистони азизма ба дунё муаррифӣ мекунед. саломи боборо ба шумо мерасонам, қабул кунед. Мадинатур тури худашро оғоз намуд. сафари 15-рӯза, 11 рӯз дар Маккаи Мукаррама, 3 ва хӯрок, 5 литр оби замзам тӯҳфа, зиёратгоҳи Макка, ғори Савр, Арафот, Муздалифа, Мино, Ҷабали Нур ва пирӯз бар замини шаҳрҳои Тоиф ва пирӯз баҳри Сурх. дар Мадинаи Мунаввара масҷиди Набавӣ, мазори Бақия, кӯҳи Уҳуд, масҷиди Қубо, масҷиди Хандак, масҷиди Қиблатайн, заводи Қуръон ва боғи хурмо. нархҳои ширкати Мадинатур $1400, ҳозир аксия шудагӣ $1290. хӯрокоқати меҳмонхона пушти соат, меҳмонхонаи 4 ситорадор ва меҳмонхонаи 5 ситорадор. шароит ҳама фароҳам баҳри шумо бо ширкати Мадинатур, бо дили пур, бародарони қандам. хуб, дар бораи занбурпарваро ман аслан сухан накардам ва имрӯз сухан мекунам. мардак ба як мард 40 ҳунар камай мегӯям, 40 ҳунар камай. албатта манам занбурпарвар будам, ки ман худам таъриф намекунам ки занбурпарвари олӣ. ман ба ҳамин занбур сару кор доштам, хеле сол шуд. албатта паси баландиҳои зиндагӣ маро маҷбур кард ки ман занбурома бифурӯшам. яъне камтара қисса ба ӯ мухлисон мекунам, ба ӯ занбурпарварон мекунам. хуб, чӣ имрӯз шуд ки синни соли ман ба як ҷоя расидаю, ман боз даст ба занбурпарварӣ задам ва сару рӯи мара занбурҳо газидиям. хуб, қисса кӯтоҳ, рӯзои вазбин буд. хеле сол вақт ҷавон будам, занбур доштам. хуб, албатта касби асосии ман шофёрӣ ки буд, як кам аз сабират кардем хонада,
камази бартавой ва як бародар ба ҳаят тӯҳфа кардам. хуб тамоми зиндагимона дар болоям камаз задем, фурӯхтем ҳама майдачайдара, камаза рост кардем. 2 баллони камаз монд. аллои пок шоҳидай. 2 баллони пеш монд, бояд баллонои нав бигирем, пачка бизанем барои ки рулай хоҳӣ мости пешда. ҳамин хеле ҳаракат кардем, наёфтем. баъд як ҷо пул қарз кардем, 2 баллони нав харидем, то ки мошин бурая кор куна. ҳамин кондишн буд. баъд дидем ки кор қад вай нашидаеста, қарз қай рӯз то рӯз вай шидаеста, сурокш гузаштаеста. 16 оила занбура ба ма бар ивази 2 баллони камаз гӯё ки фурӯхтум. хоб бародар қати маслиҳат кардем ки хай биё ҳамин занбурам ҳастай, мо до ҳозир хай асалам мешавад, не ки ай асалда нон дар кор, ор дар кор, гандум дар кор. биё би асалам зурӯз мо мезгара фурӯше занбуруро фурӯхтем. хоб камаз кор дадромад. ва ин бародар қати маслиҳат кардем ки рӯзе шавад ки мо хоб дастмон бираса боз занбурпарвариро сар мекунем. айбан хеле сол гузаште, вақт ҷавон будем. хоб рафтем пеши як табиби халқӣ, номуш Шамсуллой, худо нигаҳбон бошад. вай қати айман хеле сол калонай, вай якҷоя занбурпарварӣ ташкил карда будем. вай ҳозир алҳамдулиллоҳ занбурош ба қувватам, павилёнам дора, лежакам дора, асалам мефурӯшад. табиби халқӣ ҳастай. бахай қати вай суханҳо кардем, чақчақ кардем. гуфт ки бобои ҳоҷӣ гуфт чӯ занбурпарварӣ намекунӣ? гуфтем ки хай мекунем иншоаллоҳ. гуфт ки биё, гуфт ака умр ба ҷое расидай, занбур як муъҷизаи аллоҳай. ягон яшик барқ омада мон, ақаллан лечене ки гуфтам чашмом кам об меравад, кам хай хира шидагам, кам хай ки пирида охи. ба хеле шӯхӣ кардем. гуфт ки ана ман шумода як майдача раманос, як вақти метам шуморо аз 3-4 рамка бурда лечени кам бигирем. ба омардам ки ҷаҳвари занбурпарварӣ ки да ман ки буд, майро овардам, оли наворо ҳастед пешкаш шумо мекунам. ҳуй кардам, бе ягон саркашака, бе ягон сетка, бе ягон чи ҳуй кардам, гирифтам. баъд занбуроро гирифта пинсет қати ба қариб 10 та зиёдтар ё камтар ба занбур модем. ҳозир нешӯшам дарами чи аст. занбур монду барои лечени. алҳамдулиллоҳ ягон мушкилӣ нестай. фақат барои табобат дар чашмамон занбур мондем. дигар ягон гап хабари зиёдӣ нест. барои ҳамин иншоаллоҳ ба амри худо мо занбурпарварӣ кам сар мекунем. дар бораи занбурпарварӣ, дар бораи шермардони ватан ки занбурпарваран асали тоҷика муаррифӣ мекунанд дар дунё, шумо да ман иншоаллоҳ ҳамкорӣ мекунам. шуморо мисол наворро пешкаш мекунам. мерам навор мегирем шуморо. асалтон иншоаллоҳ муаррифӣ мекунам. ман бо шумо ҳастам ки бобои қанд ҳозирам бо асалам сару кор дорад. барои ҳамин дастгириро фаромӯш накунем. хоб ҳар наворе мекунам аз сидқи дил барои навасонам, барои ҳавасаҳакон мекунам.